شدم از این شب‌های تنهایی عزیزم تو به خوابم کاش بیایی میگویم روز دیرم را با تو من تنها تو درد دیدم را دوایی چور فصل زمستان و بهار و تیر ماه گذشت یگالا کمبغل و бемор و чанд та шоҳ гузашт ҳолам мудди чашми вай интизори хушбахтиян ворис мега лайлора бода ягон кас натиян ма 4 солаи ғарибом мевақти камакак нестай дилбарам калон шидай вай уже майдаҳак нестай ҳар рӯз мегум лайло ҷон камтари дига тоқат ки хидм да хидм мегум ворис набест ҳаракат ки мара ин шаҳри мардум безору дилгир кадай мара харобу дарман хидм не тақдир кадай мара да дили хидм як кала орзуҳо дорум уна мешид мемурдум дилбари бо вафо дорум абада кардуму да лайлома чӯра мегирум то туй монам накунем бикушанум намемурум худо ягон бандаша ноумеду намекуна лайло бо ворис наяу дигашу намекуна дилгир шудам аз ин шабҳои танҳоӣ азизам ту ба хобам кош биёӣ мигӯям рози дирамро ба ту ман танҳо ту дарди дирамро давоӣ ҳардумон орзу дорем ма бачаву духтарака номи бача муҳаммад духтармон фариштаака 4 солаи гап мезанем ӯ бад мебуд давно мерафт ма кӯхид намекардам агар ӯ ба ҷои мерафт боча табугу лайло камтараки дига беста борис дуруғу нестай ҳама вақт да гапш места ма мехом баъди туймон ҳама чӣ муҳайёт кунам рӯи дастом гирам та дар дилакам ба ҷод кунам ҳичқа орзум накарда я нағзидашу дур боша ай нағзидашу мера агар фақат маҷбур боша мара тақдири талхм ба сӯи ғарибӣ овард мара қиссаи бесумай ватан маҷбурӣ овард эгам поёни шаби сиёҳу ахир сафедай мара да ватани худ нозанин дилбар ба медай ба шаби дароз да кор ки бирам дигар намеём лайло ҳамсарм шава амалӣ шава орзу